Ассалому алайкум дӯстони азиз ва меҳмонони канали Три доченьки. Хуш омадед ба канали мо. Дар имрӯзаи видео ман мехоҳам барои шумо якчанд новинкаҳои паплина нишон диҳам, то ин ки шумо низ бохабар бошед аз гулҳои нав. ӯ шахсоне ки мисол имконияти камтар ба бозор рафтан доред ё ин ки дар ватан нестед, марҳамат бинед ки чӣ намуд гулҳои нав омадагиай аз анамин намуд паплин. Дар инҷа се намудай се ранг дора ҳамин намудҳои паплин. Доинг беҳад хушрӯ, ранги зард дора, кабуд ва сиёҳ. Санги дизайни рикати оро дода шудагиай, нархаш 170 сомонӣ. Бисёр ҳам ранги зардушу кабудаш хушрӯ метова ҳангоме ки бо аз наздик мебинед. Марҳамат, касоне ки мехоҳанд харидорӣ кунанд, пас метавонед, агар дар Тоҷикистон бошед, метавонед ба Корвон тарафи Пажарка таги Навесо якум ряд омада бинед аз наздик чанд ҷора муқоиса кунед ва баъдан харидорӣ намоед. Вай дизайнеро 170 сомон буданд. Агар ки санги кам бошад, бо арзонтарай. Иҷада бо ҳаст анами хел паплинои доинг. Ино 120 сомон, 100 сомон ва 150 сомон нарх доранд. Набинед, аз ин чанд ранг дора. ин ранги кабуд, ана ранги зард ва дигар хелаш. иҷада санги зиёдшай. Санги зиёдаш аз 135 то 150 сомонай. Набинед, иҷада 3D-шай. Бинед, беҳад сангошон тозаянд, сваровскиай ҳамаш. Баъд паплиношон паплинои доингай, яъне ғафсай. иҷада боша дӯстони азиз, и пиллагиай, дубайский пиллагӣ, чӣ хеле ки ба мо гуфтанд, санги зиёдшай. И пиллагиҳо нархошон сар мешава аз 180 сомон то 220 сомона. Инчунин бо ҳастана ин нусхаҳои туркӣ. Агар дар ёд дошта бошед, 2-3 видео пеш ман паплинои туркиро ба навор гирифта будам. 250-300 сум будан ҳамин намудош тақрибан. иҷа бошад доингаш биромадай. Ҳамон нусхае, вале и доингай тунуктарай нисбат ба вай туркира. Нархҳои ино бошад аз анамин 120 сомон то 150 сомон. Бисёрам хушрӯванд. нархи донаша гуфтестам ин намуда. иш боша корейский паплинай. чӣ хеле худи мефурӯшанду мегӯянд. Корейский паплин беҳад ғафсай, и аз доингам ғафсай материалаш. ва янами хеле ҷой янамин гулоша бинед, ранги 3D хеб биромадагиай. ва нархи ин 200 сомон, 180 сомон ам хелай. иш бошад прастояй, паплини оддӣ 90 сум ё 100 сомонай, аз сабабе ки сангаш тозаяй. ҳам хелай нархаш. гулаш беҳад хушрӯ. иҷада боз ҳам ваяй шолкҳои новинка. Дубайский шолки новинка дар иҷа ду намудшай. ҳозир видеоро то охира тамошо кунед ва дигар намудошам мебинед. боварӣ дорум писандтон мегарда. нархҳои ино сар мешава. фақат нархҳои сангҳои дизайнерскиша гап мезанам. сар мешава аз 220 то 250 сомонира. шумо чӣ хеле ки дар ҳар видео ман такрор мекунам дӯстони азиз, ки ҳангоме ки ба бозор меоед, чанд ҷора муқоиса карда ва баъдан аз ҷои даркоритон харидорӣ намоед. ин кабуту сурх боша, ино бамбукан 150 сомон. баъд як чизи дигар ки дӯстони азиз, ҳамин материалора мисол ҳангоме ки нархоша мепурсед, сангошам аҳамиятед, ки мисол санги дизайниш чанд сумай, ё ин ки санги камуш ва ё баръакс бесангаш. беҳад ин тарафта боша паплинои пиллагии дубайский бисёрай, рангҳои хушрӯ. иноша пиллагӣ мегӯянд. сангҳои зиёдаш, нархҳои ино ҳархелай сар меша аз 150 сомон то 200 сомона. ина бинед. ҳамаи рангош ҳаст. ин тарафе ки ҳозир ман то охира нишон додастам, ҳамаи ино анамин паплинои дубайский. чӣ хеле ки худи фурӯшандаҳо ба мо гуфтанд.
рангошон ҳамаш рангҳои рӯшани хушрӯ ва сангчаҳошонам мутобиқи анами рангошон, мутобиқи гулошон оро дода шудагиай. Агар хоҳед метавонед ки дархост кунед. Иҷада бошад и шолкои дубайскиай. Нархҳои шолкои дубайскӣ дӯстони азиз медонед 220 сомон 250 сомон тақрибан ҳамихелиай. нархи дизайнерскиш ана бинед дар ҳамин материал навистагиай ки Дубай Digital Exclusive 2021-2022 новинкаҳои 2021-2022 буда ино шолк. Ино сабуканд, хушрӯванд дӯстони азиз, вале мисли он шолкое ки агар дар ёд дошта бошед, як видео пеш нишон дода будам 450 сомона буданд, мисли ва ё сабук нестанд, камакак вазбинтараканд ино. Гулша бинед, гулш гули нусхаи итальянски комбахти 2500 янам хеле гуло, анам хеле нусхаҳо ҳастай дар анамо комбахтҳои қиматӣ. Агар хоҳед метавонед омада бинед аз наздик ҳамин намуд агар ба шумо маъқул боша, метавонед нарх наво карда харидорӣ намоед. Касоне ки мехоҳанд аз мо дархост кунанд, мо тавассути почта равон мекунем ба Русия ва аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса. Иҷара бинед, иҷада бо ин намуд паплино ҳаст. Паплино ҳархелаи нархошон аз 100 сомон то 120 сомон, кадомиш дизайни рай, мисол сангошон 165 сомон, кадомиш сангаш зиёдай аз 135 сомон сар мешавад то 150 сомона. Хулас ки ҳар як анами паплин мувофиқи сангошон аз якдигаршон нархошон фарқ мекунад. Иҷада ана ин намуда бинед, бисёрам гули хушрӯ. И санги дизайнерскишай нархи 165 сомон дӯстони азиз. Агар ба шумо писанд омада бошад, аз ин бо гули сурхшам ҳастай. Рости санг задагӣ набуд ва ба навор нагирифтам. Фақат ами фиолетовиша хостум ба шумо нишон тиҳам. Дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, паплинои 60 ва 70 сомонара мехоҳам дар видеои оянда нишон тиҳам. Ино сангча доранд, ҳамаш сангча доранд, ғафсанд, доинг нестанд, вале ғафсанд. И гулора интизор бошед, видеои оянда да ман нишон метиҳам. Касоне ки барои савдо ё ки барои худтон харидорӣ кардан мехоҳед, боварӣ дорам ки писандтон меояд. Сангчаҳошон вале сангчаҳои оддиай, сангчаҳои сваровски нестай. Набинед бисёрам рангҳои гуногун дора, гулҳои беҳад хушрӯ дора. Аз ин намудо агар хоҳед ба ман нависед ва видеои ояндара интизор бошед.